салом шунавандаҳои гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтори адабӣ аз рӯи асари қаҳрамони Тоҷикистон устод Садриддин Айнӣ ёддоштҳо дар қироати ҳунарманди халқии Тоҷикистон Ато Муҳаммаҷонов пешниҳод мегардад. гуфтори 14. дар ҳақиқат ҳам падарам баъд аз арақ кардан сиҳат ёфта буд, аммо вақте ки ӯ дуюм бора бемор шуд, устоамак чизе намегуфт ва моро тасаллӣ намедод. лекин ба гумони ман ин бемории ӯ аз аввала сабуктар буд ки ин бор оромтар мехобид ва аз ҳуш намерафт. дар рӯзи ҳафтуми бемории дуюм, вақте ки устоамак омада беморро дид, ба ман таъин кард ки агар аҳволаш бадтар шавад, зуд ӯро хабар диҳам. ман чӣ медонам ки аҳволаш бадтар аст ё беҳтар? гуфтам ман дар ҳолате ки дар чашмонам об чарх мезад. гирья накун, гирья накун, мард бош, писари падарат шав. аҳволи падарат хеле сахт аст, лекин барои пеш аз вақт ба мусибат дучор накардани шумоён худро ором нигоҳ медорад. ту ҳам барои ба ташвиш дучор накардани ӯ худро ором нигоҳ дор. аломати бад шудани аҳволаш ин аст ки нафасҳои сахт сахт мекашад ва гулӯяш хишшос мезанад. ман равам ки аҳволи янгаат бад буд. шаб шуд. ман чароғи сиёҳро даргиронда бар болои чароғ поя мондам. ғайр аз ман ҳама дар хоби беморӣ буданд. ҳанӯз аввали шаб буд ки падарам нафасҳои сахт кашидан гирифт ва гулӯяш хир хир кард. устоамакро ҷиғ зада овардам. ӯ бо пахта ба даҳони падарам об чаконидан гирифт. бемор чашмашро кушод, аввал ба ман ва баъд ба устоамак нигоҳ карда гуфт: зиёдтар об диҳед, бо қошуқ резид. амак ба гулӯи ӯ 2 қошуқ об рехт. бас, гуфт падарам ва чашмонашро ба тарафи ман гардонида сухани худро давом дод. хон, дар чӣ гуна душворӣ бошад ҳам хон. лекин қозӣ нашав, раис нашав, имом нашав. агар мударрис шавӣ, майлат. бемор чашмонашро пӯшид. баъд аз 1 дақиқа бо хархар нафас кашидан гирифт. амак бо пахта обчакониро сар кард. дар ин миён бемор дар ҷояш қад рост кардан хост ва ба тарафи ман чашм дӯхт. дубора ғалтид ва дастонаш як ҷунбиш хӯрданд ва баъд аз он ором гирифт. ин оромии абадии ӯ буд. дар ин вақт падарам аз рӯи ҳисоби солгардонӣ ки ҳисоби шамсӣ мебошад 57 солро пур карда буд. устоамак баъд аз бастани мана ва сарангуштони пои мурда ва пӯшондани чашмони ӯ ба ман гуфт: агар ман рафта беморони худро хабар гирифта оям, ту наметарсӣ? чаро тарсам? магар аз падари худ метарсам? гуфтам дар ҷавоб: бале шер, бале. гуфту рафт ва бозгашта омада мурдабонӣ кард. модар ва акам баъд аз дубора омадани амак фаҳмиданд ки падар мурдааст ва додаронам бошанд баъд аз рӯз шудан фаҳмиданд. дар деҳаи ҳамсоя юлдошбой ном як савдогари қалъачӣ буд. ӯ мавиз, ғулун, карбоз ва ҷомаҳои пахтадори ғиҷдувонӣ ғундошта ба Қазалӣ, Оқмасҷид, Оренбург ва ба дигар шаҳрҳои Қазоқан ва Бошқирдон мебурд ва аз он ҷоҳо молҳои русӣ меовард. баъд аз муромурӣ сар шудан, ӯ ба кафанфурӯшӣ даромад. назар ба қавли худаш ӯ ин корро барои ҳоҷатбарории мардум мекард, вагарна ӯ ба кафанфурӯшӣ бар ин як кори паст ҳеҷ эҳтиёҷ надоштааст. ба мурдаи падари ман ҳам ӯ ҳоҷатбарорӣ карда асбоби такфин ва чизҳои дигари ҷанозаро дода моро 100 танга қарздор кард.
назар ба қавли устоамак агар мо пули нақд медоштем, ҳамон чизҳоро аз бозор 25-30 танга арзонтар гирифтан мумкин будааст. барои харҷи нақда ҳам 20 танга дар кор шуд ки ин маблағро ҳам ба шарти 25 танга карда додан ба мо ҳоҷатбарорӣ карда дод. барои бегоҳи душанбе, ҷумъа ва хатми қуръон ҳам 25 танга лозим шуд ки мо ин маблағро аз одамони гуногун ба тарзи қарзи майда гирифта сарф намудем. ҳамин тариқа шуда ман мурдаи падарро 150 танга харҷ карда бардоштам. баъд аз гузаштани рӯзҳои азодории падарам, намедонам аз бехабарии ман ё бо ягон сабаби дигар гови ҷӯшоиамон дар як шаб бемор шуда ҳаром мурд. модарам ин хабарро дар бистари беморияш шунида гуфт: ҳар балое ки омада бошад ба ҳамон гов занад. кош ки вай пештар мемурд ки шояд падарат зинда мемонд. гӯсолаашро ҳам барои саломатии худат ва бародаронат дафн кардан дар кор аст. ва фармуд ки вайро ба хоҷахон бурда диҳам. ин як одами маиби бедасту по буд ки дар як гӯшаи деҳа хобида бо садақаи мардум зиндагонӣ мекард. ман гӯсоларо ба ӯ бурдам, аммо ӯ қабул накард. шумоҳо ҳозир аз ман муҳтоҷтаред, чунки мардум ба ман садақа медиҳанд. ман бо вай як нав зиндагӣ мекунам, аммо шумоҳо ба садақагирӣ одат накардаед. акнун ки падаратон вафот кард, маълум нест ки баъд аз ин ҳоли шумоҳо чӣ мешавад, гуфт. аммо дубора модарам илтимос карда фиристод ки барои саломатии бачагон қабул кунад. ин дафъа гӯсоларо ба ӯ ба хотири ризои модарам ба зур қабул кунондам. дар ин вақт ман фаҳмидам ки хоҷахони маиби барҷомонда аз имоми деҳаи мо боинсофтар будааст. имом дар рӯзи ҷанозаи падарам 10 тангаиро ки ба ӯ доданд, беҳеҷ лозим нест гуфтан қабул карда буд. ва ҳол он ки вай дар ҳамон вақтҳо дар анбори худ 50 ман 400 пуд гандум ва 25 ман 200 пуд ҷав дошт ва чӣ қадар пули нақд ва асбобу ашё доштанашро албатта ман намедонистам. аммо хоҷахон ғайр аз 2 чашме ки ба садақаи мардум нигарон буд, чизе надошт. ака ва укаҳоям ба қавли мӯйсафедон аз хавфи мурдан гузашта буданд, аммо аҳволи модарам рӯз то рӯз вазнинтар мешуд. дар вақтҳои охир ба пеши дар бароварданаш ҳам мумкин нашуд ва ҳамаи эҳтиёҷҳои табиияш дар ҷои худаш мешуд ки ман тоза мекардам. бародаронам беҳтар шуда бошанд ҳам озодона ба по хеста гашта наметавонистанд. аломати беҳтарии аҳволи онҳо дар ин буд ки кам кам чиз мехӯрданд. ман бо маслиҳати кампирон ва мӯйсафедон мурғонро ба онҳо хӯрондам. назар ба қавли таҷрибакорон, ягона чизе ки дар он вақт ба онҳо қувват бахшад, шӯрбои мурғ буд. ман мурғонро ягон ягон кушта намак мезадам ва ҳар мурғро 3 ё 4 бор шӯрбо карда ба онҳо мехӯрондам. ҷувориро дар вақташ об дода бошам ҳам вайро аз ҳуҷум ва тороҷи паррандагон нигаҳдорӣ карда наметавонистам. дар вақти шира пайдо кардан донаҳояшро гунҷишкон чунон маҳкиданд ки баъзе сарҳояшон пахолбарин тамоман бедон шуда монд. аммо сарҳои саломат монда монанди шиками офтобаи сафолин пурра ва ғафз шуда буданд. акнун ҳуҷуми гунҷишкон он қадар зарар накунад ҳам ҳуҷуми зоғҳои сиёҳ ва зоғчаҳо ки дар деҳаи мо бисёр буданд сар шуда буд. акнун бими он буд ки ҷуворӣ тамом талаф шавад ва мо ҳам талаф шавем, зеро адо кардани қарзи мурдаи падарам ва хӯроки зимистонии мо ба саломат мондани ҳамин ҷуворӣ вобаста буд ва ғӯза бошад поя хушк шуда кайҳо талаф шуда рафта буд. дар хонаи мо орди гандуми монда буд ки танҳо барои ягон моҳ кифоя мекард. аммо ман наметавонистам ки модарамро ба он ҳол гузошта барои ҷувориҳойгӯӣ ба ёбон равам. дар он вақт одатан паррандагонро аз кишти ҷуворӣ ҳой-ҳой, гала-галаҳой гӯён меронданд. лекин дар ин миён воқеае рӯй дод ки ман хотирҷамона ба ҷувориҳойгӯӣ машғул шудам. дар вақти тангии аҳволи модарам, яке аз тағоиҳоям, Алихон,
ҳамроҳи як нафар ҳамдеҳааш барои дидани ҳамширааш модарам омад. назар ба қавли ӯ баъд аз гӯрондани акааш мулло тағоиям модару падараш ва дигар аҳли хонаводаашон ҳамагӣ бемор шуданд. зани худаш ва занҳои бародаронаш мурдаанд. худаш ҳам бемор шуда будааст. вақте ки ӯ қадаре беҳтар шудааст, падару модараш барои хабаргирӣ ба мо фиристоданд. тағоиям аҳволи модарамро вазнин дида ӯро ба хонаи худҳошон бурдан хост. дар он ҷо падару модар зинда ва ман саломатӣ ёфтаам, аммо дар ин ҷо ба ту ки хурдсол мебошӣ ва ба бародаронат ҳам нигоҳубин карданат зарур аст, ба модарат парасторӣ кардан душвор аст, гуфт. мо розӣ шудем. ӯ ду чӯбро ба шакли нардбон дуруст кард ва ба ҷои пояҳои нардбон ба онҳо арғамчин кашид ки инро сароча меномиданд. ду харро пасу пеш гузошта нардбонро ба болои онҳо бор карда баст ва бар рӯи пояҳои арғамчин кӯрпаҳоро болои ҳам паҳн карда ба рӯи вай беморро дароз хобонид ва бар болои ӯ як сӯзаниро пӯшонида ба роҳ даромад. аз рафтани модар чӣ гуна мутаассир шудани бародаронамро намедонам, аммо дили худам бисёр вайрон шуд ва кӯшиш мекардам ки овоз набарорам ва беморро азоб надиҳам. лекин аз гирьяи беовоз худдорӣ карда натавонистам. чашмам ба чашми модар афтод. аз чашмони ниммурдаи ӯ қатраҳои бисёр хурди сиришк бар рӯи заб зар шуда борик гардида рафтааш мешориданд. ба ҳазор дароӣ, гуфт дар вақте ки харҳо ба ҳаракат даромада буданд. онҳо аз назар ғоиб шуда рафтанд. ман дар дили худ ӯ ҳоло намемирад, наход ки ман аз падару модар як бора ҷудо шавам гӯён худро тасаллӣ додам ва чашмонамро ки аз ашки талх сӯзиш мекарданд ба остин пок кардам. бештарини вақти ман дар ёбон мегузашт. дар хона танҳо дар вақти об ҷӯшонда ба беморон додан ва ягон чиз пухта хӯрондан мемондам. шабҳо баъд аз торик шудани рӯз ба хона омада хобида, субҳидам пеш аз сафед шудани рӯз ба сари ҷуворӣ мерафтам. дар ёбон кори муҳими ман ҷувориҳойгӯӣ буд. аммо он паррандагони шилқинро аз як тарафи замин парронам, дар ҳол ба тарафи дигараш омада ба сари хӯшаҳои марворидмонанди ҷуворӣ менишастанд. он паррандагон ба кӯлӯху сангҳое ки бо фаллохбон ҳаво медодам ҳеҷ аҳамият намедоданд. ҳарчанд бо ғурида рафтани санг ё кӯлӯхи фаллохбон аз сари ҷуворӣ хезанд ҳам, пеш аз он ки он санг ё кӯлӯх ба замин ғалтад, онҳо ба сари ҷуворӣ менишастанд. дар ин кор Икромхоҷа, писари дуюми устоамак, тадбире кард ки ман қадаре осуда шудам. ӯ ба ман фармуд ки дар ғавсии банди дасти одам ба дарозии як оршин як чӯби сахт ёфта бо арраву тешаву рандаву парма ба сари замин овардам. ӯ он чӯбро ба шакли лӯла тарошида бо ранда суфта кард ва аз як тарафи он чӯб ба дарозияш бо парма сӯрох намуд. он сӯрохро ба тарафи дигари чӯб набароварда аз болои нуқтаи охирини вай як сӯрохчаи дигар ҳам кард ва ин асбобро таппончаи чӯбин номид. дар он вақтҳо дар деҳаи мо шикорчиён бисёр буданд ки милтиқи шохдори қадимӣ кор мефармуданд ва дорӯи милтиқ борутро худҳошон месохтанд. Икромхоҷа аз як шикорча як халтача дору овард ва сӯрохи чӯбро бо дору пур карда аз рӯяш қадари пахта тиқонд ва чӯбро ба тарафи паррандагон рост карда аз сӯрохи болоияш оташ дод. бо расидани оташ ба дору он чӯб кафида рафт. хайрият ки на ба ман ва на ба ӯ зарар нарасид. аммо аз бӯи дору паррандагон аз сари замин чунон гурехтанд ки то як соат бозгашта наомаданд. хеши ихтироочии мо бо ин қадар аз кори худ даст накашид ва дафъаи дигар аз чӯби аз аввала ғафстар боз як таппончаи чӯбин сохт. ин дафъа ба сӯрохи вай доруро камтар андохт ва сахт ҳам ҷой накард. ин дафъа таппончаи мо накафида матлаб ҳосил шуд ва бо паррондани вай паррандаҳо парида мерафтанд. мо сабр мекардем ва ҳар вақт ки паррандагон боз омаданд, боз як бор мепаррондем. ба ҳамин тариқа ҷуворӣ ба осонӣ аз зарари зиёд эмин монд. рӯзи дигар Икромхоҷа аз шикорчиён қадари
قرغاشم آورده ساچمه ریخت. دانه های ساچمه او از ساچمه شکارچیان ریزتر بوده به قدر دانه های ارزان بودند. اکرام خواجه با این ساچمه و تپانچه چوبین گنجشکان و کفترهای یابایی را شکار میکرد که به خیمچه گذرانده و به آتش داشته بریان کرده میخوردیم. یک روز شکار ما برار گرفته 4 دانه کفتر را شکار کردیم که 2 دانهش را به برادران بیمار بریان کرده دادم. سرهای جواری سفید شده پخته آمده ایستاده بودند. در آن روزها پدر اکرام خواجه استاحمک که بعد از وفات پدرم بیمار شده بود با پا خسته عصازنان بیابان برآمد و جواری مرا از نظر گذرانیده. سرهای پخته جواریت را پیش شکسته گرفته در جای غون کردن گیر. اگر به پختن همه اینها یا به خزان ریزی نگران شوی کارت زور می شود. در آن وقت تنگ به تنهایی این کار را کرده نمی توانی. گفت و از پهلوی زمین جواری ما یک زمین پاچپایه جای گندم را نشان داده علاوه کرد. انا در همین جا غون کن که زمین خشک سختی هموار است و در اینجا کوفته برداشته گرفتن دان آسان می شود. من از همان روز سر کرده به جوار غونداری در آمدم. اکنون شبها هم در یابان ماندن در کار بود. من به این مقصد جواری پایه های سرهاشان شکسته گرفته شده را غلطانده برآورده در سر خرمن یک کازه چیله ساختم. هر قدر که سرهای جواری را بسیارتر شکسته می گرفتم جواری پایه ها هم همان قدر بسیار شده کازه هم همان قدر باران و شمال ناگذر می شد. آخر جواری پایه ها همان قدر بسیار شدند که نیمه وقتی هر روزم را برای به خانه کشانده بردن آنها صرف می کردم. در کازه هم شبها در پیش من اکرام خواجه می خوابید و از بس که مادرش اوگی بود به خانهش رفتن نمی خواست. بچگان تندرست یا از بیماری سلامت یافته دیه هم شبها به پیش ما غون می شدند و تا نیمه های شب گبزنان نشسته بعد خانه به خانه می رفتند و بعضی هاشان که مادر اوگی داشتند در همین جا بر روی سرهای جواری یا جواری پایه ها می خوابیدند. یک شب هوا صاف بود. سرمای تندی تیره ماهی به بدن کس مانند بگیزی در آتش تفسیده سوزش کنانیده می خلید. در روشنی ما قروهای بر روی رستنی ها پیدا شده مانند برف نو باریده یلقاز زنان می نمودند. هر کس می دانست که امشب همه چیزها را خنک می زند و فردا غندار سر می شود. من هم فکر می کردم که اگر امشب سرما زند فردا همه جواری ها را غنداشته گرفتن در کار می شود و حال آن که هنوز در زمین نیمه جواری پایه بر پای و سرهاشان نشکستگی بود. بعد از سرما زدن آهسته کاری به کار نمی رود چون که به زودی یله گرد شده مردم چارپاهاشان را در یابان آزادانه یله کرده سر می دهند و احتمال باران باریدن هم هست. در آن وقت همه جواری هایم نابود می شوند. اما یک خودم به تنهایی این قدر چیز را چگونه به زودی می غندارم؟ من در همین گونه فکر و خیال بودم که اکرام خواجه آمد. او از سرما می لرزید و شکایت کنان گفت: خواستم از کرپه های از مادرم به میراث مانده یکی اش را بیارم. مادری اوگی نداد. با پدرم گفتم او هم طرف وی را گرفته. اگر یک کرپچه را گرفته به تو دهم او ناراضی می شود و خودش از بیماری نو خیسته است. عجب نیست که کنده شود. این گونه سرما آدم را نمی کشد. رفتن گیر گفت. باز 3 بچه آمد و یکی از آنها به من گفت: تو برای وابیبیمگویی به محله بالا نرفتی؟ این سخن یک دیگ آب جوشان بود که به سر من ریخت یا سنگ آسیا بود که بر سر من گردیده تمام اعضای بدنم را اردوار ساییده پرتافت. من فهمیدم که مادرم مرده است و این بچه از کجا باشد شنیده آمده است و به من به همان طرز افاده‌ای که به عقیده خودش شاعرانه و بالایش پوشیده است فهماندن خواسته است. اما به چشمانم آب چرخ نزد، گویا مرا با آن سخن در آتش انداخته گداخته باشد. همه این نم و تریهای بدنم خشکیده بودند. من فکر میکردم اکنون چی کار میکرده باشم؟ در 12 سالگی هم بی پدر و هم بی مادر، برادران بیمار، اکم باشد هر وقت سلامت یابد به خواندن می رود.
و دادرهای خردسال را هم باید من سرابانی کنم. خواندن و آن خواندن که خود می‌خواستم و پدر در نفسی واپسینش وصیت کرده بود چی می شود؟ وقتی که آن بچه به من تو برای وا بیبیم گویی نرفتی گفت یک رفیقش به او لازم نیست، به او تسلی دادن ضرور است، نه این که هزل کنی گویان پیچ راز زد و به من نگاه کرده سخنش را دوام داد. ضرر ندارد، یک کار می شود می رود. اکرام خواجه هم بی مادر است. غم نخور، هرچی باشد می گذرد، چیز که نگذرد. گفت اکرام خواجه من 10 سال است که بی مادر زندگانی می کنم، مرا گرگ نخورد. تو مادر نداشته باشی هم، گفت با اکرام خواجه بچه دیگر که تا حال خاموش ایستاده بود، پدر داری و مادر اوگای داری، اما برای این زور شد که از پدر و مادر یک بار جدا گردید. خدا آسان کند. من که از مادر جدا می شدم کاش که از پدر هم جدا می شدم، گفت اکرام خواجه آهی کشیده، تا که به دست مادر اوگای گرفتار نمی گردیدم. انسان وقتی که در یک دشواری بی علاج مانده از هر طرف به خود تسلی می جوید، به هر مناسبت و از هر چیز برای خود یک تسلی تراشیده می برارد. من هم از این سخن اکرام خواجه برای خود یک تسلی تراشیده برآوردم و در دل خود گفتم اگر بعد از مردن مادرم پدرم زنده می بود و زن دیگر می گرفت در آن وقت چیکار می کردم؟ البته مادر اوگای مرا روی خوش نمی داد، در خانه راه نمی داد، از کرپه های مادرم به من نمی داد و با بالای این پدر مهربانم را به من نامهربان می کرد. حالا هرچند بی پدر و مادر مانده باشم هم خود به خودم صاحب می باشم. جواری از آن من، خر از آن من، دادرها در اختیار من. درست است که احوالم دشوار است، لیکن از زیر دستی مادر اوگای آسان تر است. انا با همین فکر خیلی تسلی یافتم. تسلی یابی من تا وقتی دوام نمود که رفیقانم را خواب را بود و بعد از آن تنهایی خود را و خصوصا جدایی پدر و مادر را که یگانه غمخوار مهربان من بودند حس کردم و دیگر باره لشکری اندوه علم به من هجوم آورده تمام حواسم را فرا گرفت. اکنون با های گریه کردن می خواستم، اما از بیم ناراحت کردن رفیقان که محض برای تسلی دادن به من به گرد من غون شده در زیر قیروی تند می خوابیدند خودداری نمودم. آرزو می کردم که کاری شده همه این غم و کلفت ها هر یک چند دقیقه هم باشد از یادم براید و من هم اندکی روی آسایش را بینم و با خواهش این آرزو بیت زیرین یک غزل بیدل را که پدرم در این گونه موردها بسیار می خواند به یاد آوردم و با آوازی پست حزین زمزمه کردن گرفتم. ای فراموشی کجایی تا به فریادم رسی، باز اندوهی دلی غم پرورم آمد به یاد. در این وقت سرودی جفترانان شنیده شده مرا به خود مشغول کرد. جفترانان ریان غژدوان عادتاً در شبهای تابستان در ساعت 10 شب گاو بسته کار سر می کردند و زمین را پیش از برآمدن آفتاب دندانه و ماله کرده نمش را تماما در خودش نگاه می داشتند. از خشکاندن پرتو آفتاب ایمن می کردند. در شبهای دراز تیرماه باشد بعد از نیمه شب کار سر کرده با همان مقصد پیش از طلوع آفتاب کارشان را تمام می نمودند. در این گونه وقتها یگانه تسلی بخش آن جفترانان که با مجبوریت زندگی خواب شیرین را ترک کرده در شب تار کار می کردند سرودخوانی بود. بیشترین دهقانان ریانهای غژدوان و وابکند سرودخوان و ششمقامدان بودند. آنها با وجود بیسوادی ششمقام را با غزلهای کلاسیکی از پدر و باباهاشان دهن به دهن آموخته بودند. قوه موسیقی شهر بخارا را همیشه اهالی ریانهای غژدوان و وابکند پر کرده می ایستادند. از باقی مانده آنها حافظ خلقی تاجیکستان استاد ششمقامدان بابا قل فیض‌اللهیف از غژدوان و خادم خدمت نشان داده صنعت ازبکستان نوتنویس ششمقام شناس شاهنظر صاحبوف از وابکند است. ذاتاً ششمقام خیلی حزن‌انگیز بوده، حقیقتاً ترجمان احوال آن روزی مهنتکشان و از این جمله دهقانان بود.
ҳарчанд дар фуроварди ҳар як ҳавои шашмақом тарона ва офараҳои хеле шӯхи шӯрангез бошанд ҳам, инҳо махсуси базмҳои хонагӣ рақсдор буда, ҷуфтронон ба асл ва асоси ҳавоҳои шашмақом ки ба ҳоли худашон мувофиқ буд қаноат мекарданд. ҷуфтроне ки дуртар аз хирмангоҳи ман замин меронд, дар ҳавои савти ушшоқ ки вайро савти калом ҳам мегӯянд, як ғазали бедилро сар кард ва дар авҷи он ҳаво ҷуфтрони дигар ки дуртар аз вай кор мекард ба ӯ ёрӣ медод. ман бо шунидани он ғазал дар он суруд бе он ки овозе барорам дарун гириста дили мусибат манзили худро қадари холӣ кардам ва дар ин ҷо ба тарзи намуна нақл кардани 3 байти он ғазалро ки ба аҳволи он шабаи худам хеле мувофиқ буд муносиб дидам. далели корвони ашкам оҳи сардро монам, асарпарварди доғам ҳарфи соҳибдардро монам. рафиқи ваҳшати ман ғайри доғи дил намебошад, дар ин ғурбатсаро хуршиди танҳогардро монам. фалак умрест дур аз дӯстон медорадам бедил, бар рӯи сафҳаи офоқ байти фардро монам. баъд аз ба охир расидани суруди ҷуфтрони аввал, ҷуфтрони дигар як ғазали ҳофизро ки аввалаш ин байт аст: сабо ба лутф бигӯ он ғизоли раъноро, ки сар ба кӯҳу биёбон ту додаи моро. дар ҳавои ироқ сар кард ва дар авҷи ин ҳаво ҷуфтрони дигар ба ӯ ёрӣ дод. ба ҳамин тариқа сурудхонии ҷуфтронон дар он ёбони ором то поёни шаб давом намуд ва вақте ки рӯз сафед шуд, онҳо хомӯш монданд ва рафиқонам бедор гардида маро ба тарафи худ машғул карданд. ин парча як марсияест ки аҳволи он вақтаи худро баъд аз 60 сол ба қалам оварда ба модари худ бахшидам. агар ин мусибатнома аз ҳад зиёд андӯҳ овар баромада хонандагони муҳтарамро нохушнуд кунад, маъзарат мепурсам ва маро ки маҷбурияти фарзандии худро қисман бошад ҳам адо кардан хостам. умедворам ки бубахшанд. шунавандаҳои гиромӣ, шумо гуфтори адабиро аз рӯи асари қаҳрамони тоҷикистон устод Садриддин Айнӣ ёддоштҳо дар қироати ҳунарманди халқии Тоҷикистон Ато Муҳаммаҷонов шунидед. анҷоми гуфтори 14. коргардони овоз Ҳалима Насибуллина, танзимгари овоз Карим Толибов, муҳаррир Шукруллоев. гуфтор соли 1978 сабт шудааст.